салом бинандагони азиз, ба барномаи ахбори озодӣ хуш омадед. хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои озодӣ тақдими шумо мекунем. Шалои Гулхоҷа ҳастам ва нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 7 сентябр. оё навбатпоии муҳоҷирони тоҷик барои бозгашт ба ватан баъди муддате ба талоши дубораи сафари онҳо ба Русия намеанҷомад? соҳибкорону ширкатҳо дар Тоҷикистон аз сарбории андоз шикоят мекунанд, вале коршиносон сабабҳои дигари нокомии тиҷоратҳоро пеш меоранд. танҳо як чизро баҳона мекунанд ки сарбории андоз, вале хуб дар асл сабабҳои дигар вуҷуд дорад, мавҷуд аст. ва дар шаҳри Кӯлоб духтарон қолабшиканӣ кардаву узви дастаи футболӣ равшан шуданд. хонаводаам иҷозат медиҳанд. розӣ ҳастанд ки ман дар ҳамин футбол ба варзиши футбол машғул шавам. имрӯз тибқи нақшаи қаблан ҳамоҳангшудаи мақомоти тоҷику рус 4 ҳавопаймои ширкати Somon Air мусофиронро аз Русия ба Тоҷикистон хоҳад бурд. дар давоми рӯз 2 парвоз аз Москав ва 1 парвози аз Сургуту Қазон ба Душанбе сурат мегирад. ҷадвали интиқоли шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия ба ватан бо парвозҳои хос то 15 сентябр таҳризӣ шудааст. Тоҷикистон аз охири моҳи март ба хотири ҷилавгирӣ аз коронавирус парвозҳо ба хориҷаро қатъ кард. то ҳол танҳо тариқи парвозҳои чартерӣ ва ба таври маҳдуд шаҳрвандонро аз хориҷа ба ватан бармегардонанд. довталабони бештари бозгашт ба Тоҷикистон муҳоҷирони корӣ ҳастанд. бо вуҷуди он ки дар ин авохир ҳамарӯза аз 3 то 4 ҳавопаймо аз Русия ба самти Душанбе парвоз мекунад, навбатпоиҳои садҳо зодагони Тоҷикистон дар назди сафорат дар Москав кам намешавад. дар айни замон онҳое ки баръакс бо қасди сафар ба Русия дар фурудгоҳи Душанбе ҷамъ мешаванд низ зиёд аст. муҳоҷирони корӣ ки бинобар рукуди иқтисодӣ дар Русия ва пандемияи коронавирус ба хона бармегарданд, ба назар мерасад дар зодгони ҷои пой пайдо накарданд. коршиносон мегӯянд бозгашти саросарии муҳоҷирон дар кишвар боиси эҷоди мушкилоти иҷтимоӣ ва афзоиши фишору рақобат дар бозори кор шудааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва қабл аз барнома бо чанд суол ба ӯ муроҷиат кардам. Абдулло салом, хуб, аз фасли баҳор мавсими оғози муҳоҷират то кунун рӯи муҳоҷирон аксаран ба як самт аст. онҳо бо парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон боз мегарданд. баъди бозгашт вазъи муҳоҷирон дар зодгоҳашон чӣ гуна шуд? салом Шаҳло, истиқбол аз муҳоҷирон дар ватан дар маҷмӯъ чандон хуб ҳам набуд, чун дар шароити густариши коронавирус мақомот дар симои муҳоҷирон бештар манбаи сирояти вирусро медиданд. ин аст ки дар оғоз аксари муҳоҷирон пас аз бозгашт дар карантини 14 рӯза қарор дода мешуданд. ҳоло бо бештар шудани имкони ташхиси вируси нав аз онҳо талаб мешавад ки аз кишвари сафаркардаашон ё худ Русия санади орӣ будан аз вирусро бо худ дошта бошанд. ин гуна бархурд бесабаб ҳам набуд, чун дар миёнаҳои тобистони имсол ҳолате доштем ки беш аз нисфе аз муҳоҷироне ки аз Қазоқистон бо автобус ба Тоҷикистон оварда шуданд гирифтори коронавирус баромаданд. ташхис онро нишон дод. албатта дар гузашта ҳам муҳоҷиронро ба овардани ҳар гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷумла бемориҳои сироятии ҷинсӣ мақомот дар Тоҷикистон гунаҳгор мекарданд. хуб, Абдулло, табиист ки қисми зиёде аз муҳоҷирон дар Тоҷикистон бекор монданд. ин вазъият агар идома кунад чӣ оқибатҳое дошта метавонад? аз ҳол оқибатҳои онро метавон пешбинӣ кард. ҳафтаи гузашта дар бозори навсохте дар шаҳри Туз дар вилояти Хатлон ки пас аз оташсӯзӣ аз нав бунёд шуд, як ҳамоиши тоҷирон ва баҳсу кашмакаш сар зад. мақомот аз ҷумла гуфтанд ки қисме аз онҳо муҳоҷирони корӣ собиқ ҳастанд ки акнун талош доранд дар ин бозор ҷои кор пайдо кунанд ва соҳиби дукони худ шаванд. ҳамин гуна ширкатҳои таксиронӣ дар шаҳри Душанбе низ аз он ибрози нигаронӣ карда буданд ки бо бозгашти шумори зиёди муҳоҷирон бисёреҳо ба таксиронӣ машғуланд ва таксиронҳои расмӣ кам даромад мегиранд. хулоса маълум аст ки бозори кор дар Тоҷикистон имкони таъмини муҳоҷирони кориро бо ҷои кор ва маоши шоиста надорад. қисме аз ҷойҳои корӣ маоши ночиз доранд ва муҳоҷирон ки бо маоши болотар дар Русия одат карда буданд майли кор дар чунин шароитро албатта надоранд. дар дигар кишварҳои Осиёи миёна низ бозгашти муҳоҷирон муҷиби мушкилоти иҷтимоӣ аз ҷумла афзоиши дуздӣ шудааст. аз ҷумла
رئیس ولایت سرخندریای ازبکستان سبب افزایش دزدی و غارتگری را در این اواخر در این ولایت به بازگشت مهاجران ربط داد. روند مهاجرت بنابر پاندمی از تاجیکستان سال روان به طور قابل ملاحظه کاهش یافت. وزارت مهنت و مهاجرت تاجیکستان گفت در نیم سال 2020 حدود 130,000 نفر مهاجر برای دریافت کار وطن را ترک کرده روند مهاجرت 57% کاهش یافت. اما فعلا انتخاب زیاد نیست. حالا هموطنان در نوبت برای بازگشت به تاجیکستانند. شاید بعدی مدت کوتاه درخواست با پرواز در سمت روسیه و دیگر کشورهای قبول کننده مهاجران کاری از تاجیکستان دوباره افزایش یابد. با تشکر از عبدالله که به سوالهای من پاسخ داد. با استفاده از فرصت یادآور میشوم که تا به حال تاجیکستان و روسیه برای برقرار کردن پروازهای دویمی بین همدیگر به موافقه نرسیدند. بینندگان عزیز، در ادامه برنامه گزارش داریم عاید سرباری انداز در تاجیکستان، همچنین از فوتبال بازی دختران در شهر کلوب برایتان نقل خواهیم کرد. ولی قبل از آن به آگاهی توجه نمایید که راه آسان تماس با رادیو آزادی را به شما نشان می‌دهد. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. وزارت امور خارجه آمریکا به شهروندان این کشور هشدار داده است که به سبب احتمال سرایت کرونا ویروس نو به تاجیکستان سفر نکنند و عین زمان بنابر احتمال خطر تروریسم احتیاطکار باشند. این هشدار روز 6 سپتامبر نشر شده است. مرکز نظارت و پیشگیری از بیماری ها در آمریکا دیروز تاجیکستان را به قطار کشورهای وارد کرده است که خطر سرایت بیماری کرونا ویروس نو در آنجا بلند است. بنا به آمار وزارت تندرستی تاجیکستان تاکنون در کشور بیش از 8750 نفر به بیماری کووید 19 گرفتار شده 70 نفر فوت دیدند. اما متخصصان به آمار رسمی شبهه دارند و میگویند که مقیاس سرایت بیماری و تلفات زیادتر از آن است که مقامات نشان میدهند. در دوشنبه ضمن یک مشورت بازی آنلاینی اقتصاددانها سرباری انداز در تاجیکستان را به بحث کشیدند. مشکل اندازبندی در تاجیکستان همیشه در رسانه‌ها از سوی صاحبکاران خصوصی و دایره‌های کارشناسی انتقاد می‌شود. مقامات میگویند تلاش دارند که برای صاحبکاران و بهبود فضای سرمایه‌گذاری در کشور شرایط مساعد فراهم آورند، ولی آمار رسمی از ناگوار شدن شرایط کار در جمهوری قصه می‌کند. برای یوسفی موضوع را ادامه می‌دهد. در میان 10 مانع اصلی در فضای تجارت تاجیکستان اندازبندی در مقام اول قرار داشته است. این نتیجه پرسش خدمات انترپرایز بانک جهانی است که میگوید 29% تاجران پرسیده شده اندازبندی را در سال 2019 مانع اصلی در فضای صاحبکاری کشور عنوان کردند. 2 سال قبل 18% تاجران پرسیده شده اندازبندی را مانع اصلی در فضای صاحبکاری می‌دانستند. وابسته به رسمیات اندازبندی نیز اگر در سال 2017 11% پرسیده شده ها رسمیات اندازبندی را مانع اصلی در رشد تجارت می‌دانستند، در سال 2019 علاکه 19% پرسیده شده ها رسمیات اندازبندی را از مانع اصلی در رشد تجارت می‌دانند. اندازبندی بیشتر با پیشبرد تجارت کارخانه‌های خرد نیز مانع اصلی دانسته می‌شود. کارخانه‌های بزرگ رسمیات اندازبندی را در میان مانع‌های اصلی در مقام اول می‌دانند. اکثر تاجران خرد می‌گویند رسمیات اندازبندی و فایز بلند اندازها همه سال صدها تاجر را مجبور می‌کند که ترک تجارت کنند. کمتر همین مشکل تر شده است، همین زیادتر است، همین چیزه برای ما همگوی انداز از فروش. بر اساس تحقیقات‌ها با فرق از کشورهای دیگر شوروی سابق میزان انداز در تاجیکستان خیلی بالا بوده است که باعث رشد تجارت پس پردگی و یا گریز از پرداخت انداز شده است. اما کارشناسان بر اینند که دانش ناکافی حقوقی و اصول پرداخت اندازها میزان اندازها را در چشم تاجران بالاتر از واقعیت نشان می‌دهد. ما خبر داریم که مثلا بعضی کارخانه‌ها بسته می‌شوند ولی هنگامی که
пайгир мешавем ки савол мекунанд танҳо як чизро баҳона мекунанд ки сарбори андоз вале хуб дар асл сабабҳои дигар вуҷуд дорад мавҷуд аст ки корхонаҳои тиҷоратӣ ё бахши хусусӣ ё ширкатҳои тиҷоратӣ тавр яъне ки равиши бароҳ мондани тиҷоратро хуб ба як нафъи дигар доранд ки шояд аз уҳдаи кор набаромадан. ҳоло кодекси андози нави тоҷикистон дар зери таҳрири нав қарор дорад ва коршиносони маркази тадқиқоти стратегии тоҷикистон низ пешниҳоди худро барои таҳрири ин кодекс ироа карданд. аммо ин дар ҳолест ки тибқи омори расмӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ бештар аз 13 000 соҳибкорони хурду миёна тиҷорати худро канор гузоштаанд ки аксари онҳо андозбандиро иллати қатъи корашон медонанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. вале хабаргузоришҳои моро пайгирӣ кунед ва ман бошад барномаи хабариро идома медиҳам. зоҳиран дар тоҷикистон футбол байни духтарон ба оҳистагӣ шӯҳрат касб мекунад. ҳарчанд барои духтарон машғул шудан ба ин нави варзиш дар ҷомеаи суннатӣ осон нест, вале бо ин ҳам чанд моҳи пеш дар Кӯлоб дастаи футболи духтарона таъсис ёфтаву аллакай ба муваффақият ноил шудааст. Маъмуҷон Раҳматзода бозии онҳоро дар майдон мушоҳида кард. дар кӯчаҳо футбол мешуд, ман рафта ҳамроҳи писарон фарқ надошт, писарон духтарон бозӣ мекардам ва набуди дастаҳои футболи духтарона боис нашуд биби Ойшамо Исоқова аз ин варзиш дур шавад. гоҳе ҳамроҳи писарон ва гоҳе бо дугонаҳои худ дар кӯчаву майдонҳои варзишӣ тӯбро ба пешҳаракат медод. дар аввал на танҳо набуди шароити тамрин, балки бархурди ҷомеа ҳам барояш сахт буд. бисёр писарон мегуфт ки ту духтар ҳастӣ, вале ман ба ҳарфҳои онҳо аҳамият намедодам. хуб чӣ мегуфтанд, масалан чиҳо мегуфтанд? мегуфтанд ки духтаро чӣ ва бозияш чӣ. хуб имрӯз ки дар футбол омадӣ умуман хонавода чӣ мегӯянд? хонаводаам иҷозат медиҳанд. розӣ ҳастанд ки ман дар ҳамин футбол ба варзиши футбол машғул шавам. Исоқова ҳоло яке аз аъзои дастаи футболи духтаронаи Равшани шаҳри Кӯлоб аст. ин даста ним соли пеш ба фаъолият шурӯъ кард ва 24 аъзо дорад. бархе бозингарони ин даста футболро дар оинаи нилгун ва майдонҳои хурди футбол дида буданд. бархе ҳам бовар надоштанд ки рӯзе дар майдони бузург бозӣ мекунанд. баръакси ҳамаи ин духтарон ҳуснурои Сайҳомиддин собиқаи варзишӣ дорад. таъсиси дастаи футболи духтарона ҳуснуроро аз майдони набарди бокс бо писарон канори духтарон ба футбол овард. бо ҳамроҳи писарон тамрин мекардам, хеле бо мақсад. вақте ки ман якум боре ки омадам дар ин намуди футбол иштирок кардам, мақсад хеле мушкил буд, барое ки бонувоне ки мо дар инҷа тамрин мекардам, хеле мақсад мафкурашон, мақсад бозӣ накардан, якум бор ки дар полияи футбол баромад кардан, хеле мушкилӣ буд. не ки ман ҳаракат кардам, иншоалло ба амри худо то имсол аз худ кардам. хеле мақсад бонувон ҳастанд, инҷа духтарое ҳастанд ки хеле аллакай аз соли 2019 тамрин кардан, хеле пештар хубтар шида истодааст. мураббиёни даста мегӯянд дар аввал мухолифатҳои ҷомеаву камбудиҳои молиявӣ вуҷуд дошт, вале дар ним сол чанд зина боло рафтааст. хеле камбудиву бебудиро бартараф кардем. ҳоло то бозии тури 17 мо дар зинаи 6 ҷо ҷойгир ҳастем. сармураббии дастаи футболи духтаронаи Равшан мегӯяд ки дар аввал бо теъдоди 18 нафар дастаро таъсис доданд, аммо бо гузашти вақт ҳоло дастаи наврасон низ омода шудааст. сокинон низ аллакай бо касби интихоб кардаи духтаронашон ризоят медиҳанд. ва ширкати Брешнои Афғонистон мегӯяд Тоҷикистон эълони омодагӣ кардааст ки содироти барқи худро ба Афғонистон дубора оғоз намояд. тафсилоти хабарро шумо метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ пайдо кунед. 15 дақиқа ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. тавре гуфтам ахбори аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ www.ozodi.org бихонед. наврҳои рӯз дар саҳифаи Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube гузошта мешавад. ёдатон наравад, фардо субҳи барвақт шумо азизонро ман дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазир хоҳам монд. то он дам худро эҳтиёт кунед.